ва дар инҷа як савол ба миён меомад ки ин ягон асос надора, ин корҳои ғайриқонунӣ мебошад. официально кор кардан трудовой договор доштан мебошад. ҷои транслясияи дроин ҳастем. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. тамошобинони азизу гироми қадр, чӣ хеле ки аз номи видео диден, аллакай маълумай ки дар як мавзӯи муҳим суҳбат мекунем. аввалан ба ҳамаи шумо як чиза тавсия метиҳам, аз фурсат истифода бубарем. агар нафарҳое ки бихоҳанд фаҳмидан аз шаҳрҳои Русия запретошон кушода шуда ё ин ки не, шумо метавонед дар инами рақамҳо ватсапда бинависонед, проверка мекуна, ҷавобша мега. хоб, мавзӯи асосии имрӯзаи мо бармегардем ба як моҳ ё якним моҳ пеш видеои карда будем оиди аз ба ҷои видварения ҷарима таъин кардан. ва дар инҷа як савол ба миён меомад ки оё нафарҳое ки пештар видварения шидагӣ буданд аз Федератсияи Русия дар ҳолате ки қонун ба имзо бирасаву аз ба ҷои видварения кардан ҷарима ситонидан мисол қонунӣ шававу дар амал пайдо шава, мешава нафарҳое ки пеш видварени шидагиянд ҷарима пардохт кунану видварения хичона кушода кунанд. мо шумо медонем ки видваренияро кушода кардан бо роҳи сум ягон илоҷ надора ва касоерам ки мегӯянд бо сум запрета кушода мекунем ё дигар корҳо, ин ягон асос надора, ин корҳои ғайриқонунӣ мебошад. ва ба шумо як хушхабара гуфтанием, бародарони азизу гироми қадр, ки Думаи давлатии Федератсияи Русия ба тарҳи ана ҳамин қонуне ки пешниҳод шидагиай ба ҷои видварения кардан ҷарима супоридан, Думаи давлатӣ як пешниҳоди нав кард ки нафарҳое ки пештар запрет шидагиянд, видварения шидагиянд, ана ҳамворам низ бо роҳи ҷарима пардохт кардан авф карда шаванд. ва дар инҷа мо аниқ гуфта наметонем ки аз кадом моҳ ҳамин дар амал пайдо мешава ё бояд чӣ қадар ҷарима пардохт кунӣ ки видварения кушода шава. ин чиз танҳо як пешниҳода, ира хуб ба назар бигиред. ва боз як саволи дигар ба миён меояд ки оё нафарҳое ки нав мисол ягон қонуншиканӣ мекунанд, аз ба ҷои видварения ҷаримашон таъин мекунанд, нисбати ин гуна нафарҳо чӣ қадар маблағ муқаррар шидагиай, ин чизшам гуфта шидагӣ нестай то ҳозира. яъне маълум нестай ки муҳоҷирон дар ҳолати қонуншиканӣ кардан барои озод шидан аз видварения бояд чӣ қадар маблағ пардохт кунанд. мумкин дар моҳҳои оянда пурра нашр шава ва ҳама нозикиҳо ва ҳама ҷиҳаташ фаҳмонда шава. хостем ки ҳамин чиза ба маълумоти ҳамаи шумо бирасонем. акнун комментарияҳоро мехонем, ба саволотон ҷавоб мегардонем. ширкати шифофармо доруҳои босифатро барои шумо тавсия медиҳад. инчунин ҳиҷома кардан барои занҳо ва мардҳо ройгон мебошад ва инчунин доруҳои гиёҳӣ барои табобати меъда, гурда, дил ва биноиши чашм, инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои зиёд кардани вазни худ ва кам кардани вазни худ. ҳатман муроҷиат кунед. як кас нависондаи патенти мо баъди 5 моҳ тамом мешавад. мондам уведомления дар корай. бале, дар Федератсияи Русия гуфтанд ки аз 1 январ шурӯъ карда ҳар касе ки патент дора бояд трудовой договор куна ва 1 моҳ муҳлат дора ки ана ҳамин ҳуҷҷатҳои худша ба МВД Русия уведомлит кунад. як кас нависондаи агар уведомление аз ҷои кор аз трудовой договор вобаста бошад, значит барои патент аннулировать нашудан, фақат официально кор кардан дар кор. ҳамин хел бале, барои аннулировать нашидани патент шумо бояд официально кор кунед. официально кор кардан трудовой договор доштан мебошад. як кас нависондае ки бозӣ кайай бародар. бародарони азизу гироми қадр, мо финали бозира дина гузарондем. видеош дар канал ҳастай. нафарҳое ки тамошо накардаен дар ҳамун ватсап бинависен, шумода силкаша рӯӣ мекунам ва мо призоро аллакай тақсим кардесем. видеоҳош дар телеграм канал биромадесай. дар телеграм канал ҳам метавонед омада видеоҳои ана ҳамун бозира тамошо кунед. як кас нависонда: ассалому алайкум бародарони азиз, ҷаҳони сипос ба шумо бародари азиз. хело навигариҳоро хуб омӯхтем. умедворем ки сарбаланду сарфароз бимонед. ҳазор раҳмати калон зиндаву сарбаланд бошед мардуми тоҷик. шуморам ҳар як сухани хубе ки мегӯед мотиватсияи мо мешавад. умедҷон нависондай: патенти ма 2023 ай моҳи май буд. мешава идам уведомления мекунанд ё ин қонун барои 2024 ай? не бародарои азиз, ин қонун танҳо барои нафарҳое нест ки соли 2024 патент мегиранд. нафарҳое ки пештар патент доштанд ба уворам тааллуқ дорад, ба ҳама тааллуқ дорад ин қонун. як кас нависонда: ассалому алайкум ака,
дар Россия аз 1 апрел праваи тоҷикиро бекор мекунанд. Не, бародарои азиз, праваи тоҷикиро бекор намекунанд. ҳар нафар метавонад ки ба праваи миллии худаш рафта дар дигар давлатҳо мисол мошин ҳай кунад. агар ки кору фаъолият карданишавен, баъд дар ин ҳолат шумо бояд ки праваи российский дошта бошед. Шарипов нависондай: ака видеои бозиро удалит карден? Не, бародари азиз, удалит кардагӣ нестем, дар канал сохранит ҳастай, ҷои транслясияи дроин ҳастай. Як кас нависондай: намешавад патента дар ватани худмон кунем. Патент барои ба Федератсияи Русия сафар кардан, маркази муҳоҷиратӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ифтитоҳ кардан ва барои хоҳишмандоне ки мехоҳанд ба Россия сафар кунанд, кору фаъолият кунанд, метавонанд ки ҳуҷҷатҳои худшона пешниҳод кунанд ва дар ҳолате ки ба Русия мераванд, регистратсияшон тайёр мешавад. Дар ин ҳолат бо тариқи автоматӣ аллакай мераванд, патентшона дастрас мекунанд. Бо як моҳи дигар ё якними моҳи дигар барои гирифтани патент дар Россия даводав намекунанд. ин чиз барои плюс мебошад ки мерен аллакай регистратсияра ки гирифтен, патентам тайёр аст. Тамошобинони азизу гиромӣ қадр, то наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.